ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо ки ҳаррӯза наворҳои моро тамошо мекунанд. Дӯстон, як бор дигар хушомадед. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб, аҷоиб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, лайк зора фаромӯш накун. Ва шахсое ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед бародаро. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсонӣ харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, барои дастгириётон зинда бошед. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имзар сар мекунем дӯстон. як мошини фурӯшӣ ҳастай ваз 21099 ки соли баргушт 2003 имсолай. абиём мотор боша 1.6 литра, сӯзишворӣ боша бензинаи коробкаш механика. мошин гуфта 4 синмат кардагем, тайёраи моторш кам дуд мекуна, краскаш камтар безде пиштаге фурӯхта мешавад. мошин ин ҳол бародаро мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 8500 сомон нархаш кадаи ки бо рубли имза ҳисоб кунем 52000 рубл мешавад. خریدار انیق باشه گفته ارزان میشه و علیش هم میشه و به اگام نمود ماشین یا که تلفن به همین نرخ باشه همین خیلی وریانت داشته باشین میتونین گفته پیشنهاد کنین. مرحمت برای معلوماتی پرو و انیق‌تر دوستان رقم صاحب ماشین در روی اکران شما. اوپل استرا اف سالی براریش 1997 سال، کوزوف خچبک، موتور 1.6 لیتر، سوزشوری باشه بنزین گازای، коробкаш механика. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره میگه صاحبش. کوزوفش به حد تازه های، زدگی پوسیدگی ورید نداره. ماشین خدوای موتور حجت تنظیفکا همش 100% قاعده‌ای فروخته میشه. ماشین این حال در شهر دوشنبه برادر 37000 سومون نرخش شده صاحبش که با روبل امروزی حساب کنیم 228000 روبل میشه. خریدار انیق باشه گفته با معامله میکنیم ارزان میشه. مرحمت شخصونی خریدار برای معلومات ایلاوگی را به دست آوردن به رقم‌های در روی اکران بوده مراجعت کنین و معلومات بیشتر از خود صاحب ماشین دریافت کنید. اوپل استرا اف سالی براریش 1997 سال، کوزوف سدان، ابیام موتور باشه 1.6 لیتر، سوزشواری باشه بنزین گازای، коробкаш механика. ماشین گفته تنظیفکش 6 ماه دیگه هسته، 4 بالونی نو داره، خدوایش نوی، پوسیدگی نداره. فروخته میشه. معلومات ایلاوگی نیست. ماشین این حال در شهر باختر قرار داره. 36000 سومون برادرون نرخش کرده که با روبل امروزی حساب کنیم 222000 روبل میشه. خریدار انیق باشه گفته مرحمت امیر رقمو زنگ زنین. برای معلومات پرو و انیق‌تر دوستان رقم‌های صاحب ماشین مرحمت در روی اکران شما. اوپل وکترا А سالی براریش 1994 سال. ابیام موتور باشه 1.6 لیتر، سوزشواری باشه بنزینای، коробкаш механика. 4 балони нав дора мега درش электропакет аккумуляторш нав, задни камера дора, моторш 100% пул дар кора фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри ваҳдат бародаро 24000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 148000 рубл мешавад. خریدار انیق باشه گفته با سودا میشود. مرحمت برادرای ماشینخوار برای معلوماتی پرو و انیق‌تر به دست آوردن به رقم‌های در روی اکران بوده مراجعت کنید و معلومات ایلاوگی را خودی برادر دریافت کنید. اوپل استرا اف سالی براریش 1997 سال، کوزوف خچبک، ابیام موتور باشه 1.6 لیتر، سوزشواری باشه گاز بنزینای، коробкаш механика. ماشین در حالت خوب قرار داره گفته صاحبش فروخته میشه. معلوماتی بیشتر نویسندگی نیست برادران. ماشین این حال در شهر دوشنبه 29500 سومون نرخش کرده که با روبل امروزی حساب کنیم 182000 روبل میشه. خریدار انیق باشه گفته ما معامله میکنیم ارزان میشه. مرحمت شخصانی خریدار برای معلوماتی پرو و انیق‌تر رقم‌های صاحب ماشین در روی اکران شما. اوپل استرا اف سالی براریش 1996 کوزوف خچبک، موتور 1.6 لیتر، سوزشواری باشه بنزین گازای، коробкаш механика.
мотор гуфта 1.6 простоя мошина бензин гази таблетка техас мотор то моҳи январа ҳастай балонош навай хадавоиш зурай гуфта фурӯхта мешава мошина ин ҳол дар шаҳри хуҷандай 20,000 сомон бародарон нархш кадай зойбаш агар бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 123,000 рубл мешава марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар ва даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира хиди бародар дарёфт кунед. Daiwo Nexi соли барориш 1995 сол. Объем мотор бошад 1.6 литр. Сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш, механика. Мошин гуфта находуя 1 сола ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав дора, 4 дарж электропакетай, хадавоиш ҳам созай, фурӯхта мешавад. Мошина ин ҳол дар шаҳри Бохтарай дӯстон 14,000 сомон нархш кадай соҳибаш. Бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 86,000 рубл мешава. Харидори аниқ бошафтай бо муомилат дора арзон мешава. Фақат харидори аниқ занг бизанем, беҳуда занг назанед. Марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwo Tico соли барориш 1996 сол. Объем мотор бошад 1.0 литр, кузов минивен, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш автомат. мошин 100% амега соҳибаш ягон проблема надора, фақат документ мекунед тамом. Фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 9500 сомон бародарон нархш кадай. Ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 58,000 рубл мешава. нархи охирш амега дига арзон намешава. Фақат харидори аниқ занг бизанед. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 3 Series S соли барориш 1999 сол. Кузов седан, объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хубай мега мешини фақат ҳай мекунӣ. газа умуман дидагӣ несай мошин тозай. фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар ноҳияи ёвонай бародаро 42,000 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 259,000 рубл мешава. ва харидор аниқ бошад гуфтай биёед найпеш муомила дора бо арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1998 сол. Кузов седан, объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш, ҳуҷҷатҳоиш нав кардагиай, таъмировкаш тамом шудагиай, фурӯхта мешава. маълумоти бештар нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 68,000 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 419,000 рубл мешава. харидор аниқ бошад гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra A соли барориш 1995 сол. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш 4 баллони нав дора, фурӯхта мешава. маълумоти иловагӣ нест. мошин айни ҳол дар ноҳияи Исфара қарор дора. 25,000 сомон бародарон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 154,000 рубл мешава. харидор аниқ бошад гуфтай бо арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Chevrolet Lacetti соли барориш 2005 сол. кузов седан, объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад газа бензин, коробкаш, автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтай соҳибаш, фурӯхта мешава. маълумоти иловагӣ несай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дора 35,000 сомон нархш кадай. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 215,000 рубл мешава. харидор аниқ бошад гуфтай муомила мекунем бо арзон мешава. варианти Алиширам ҳастай дошта бошем гуфтай марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra J соли барориш 2002 сол. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, камбудӣ надора гуфтай фурӯхта мешава. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе 62,000 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 382,000 рубл мешава. харидор аниқ бошад гуфтай марҳамат ҳамин рақамҳо занг занед.
бар ҳама шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда бошен бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунен. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ва нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худона эҳтиёт кунен. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.